дар муассисаи давлатии китобхонаи миллии Тоҷикистон бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ҳамкорӣ бо Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва Идораи амволи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон форуми байналмилалии сармоягузорӣ Душанбе Инвест 2021 баргузор гардид. Форуми мазкур дар доираи татбиқи барномаи байналмилалии Иттиҳоди давлатҳои мустақил банди 21 нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оид ба омодагӣ ва баргузории чорабиниҳо дар доираи эълон гардидани Душанбе пойтахти фарҳанги Иттиҳод 2021 ки бо қарори раиси шаҳри Душанбе аз 1 марти соли 2021 таҳти рақами 135 тасдиқ гардидааст. Инчунин ҷалби сармоягузориҳои мустақими хориҷӣ ба соҳаҳои мухталифи иқтисодиёти шаҳр, муаррифии имкониятҳои сармоягузорӣ ва сайёҳии кишвар, ҷалби сайёҳон, рушди имкониятҳои соҳибкорӣ ва таҳкими ҳамкориҳои бародаршаҳрӣ роҳандозӣ гардидааст. Дар оғози форуми байналмилалии сармоягузорӣ Душанбе Инвест 2021 раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба таври маҷозӣ меҳмонон ва иштирокчиёни ин чорабинӣ бо шукӯҳро хайрамақдам гуфта иброз доштанд ки форуми мазкур барои боз ҳам беҳтар гардонидани фазои сармоягузорӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, рушди соҳибкорӣ, тақвияти ҳамкориҳо бо соҳибкорону сармоягузорони ватаниву хориҷӣ ва рушди иқтисоди мамлакат шароити мусоиде фароҳам меорад. Фазои сармоягузории Тоҷикистон бахусус пойтахти он шаҳри Душанбе бо заҳмату талошҳои бевоситаи пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон беҳтару хубтар гардида ба марҳилаи сифатан нав баромад. Муҳтарам раис дар баромади худ ҳамчунин изҳор доштанд ки татбиқи босамари ислоҳоти иқтисодӣ таи солҳои охир имкон дод ки рушди устувори иқтисодиёти кишвар ба таври мунтазам рушд намуда бо муҳайё намудани имкониятҳо ва додани имтиёзҳо ба фаъолияти соҳибкории хурду миёна ҳазорҳо ҷойҳои нави корӣ таъсис ёфта сатҳи камбизоатӣ ба таври назаррас коҳиш дода шуд. Дастуру супоришҳои асосдори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба амалӣ намудани рушди устувори иқтисодии мамлакат санаи 14 октябри соли 2021 дар рӯзи соҳибкор форуми байналмилалии Душанбе 2021 баргузор гашт. Ҳадафи асосии форум ин пеш аз ҳама муаррифии имкониятҳои сармоягузорӣ ва ҷалби сармоя ба иқтисоди Ҷумҳурии Тоҷикистон ва татбиқ намудани ҳадафи чоруми миллӣ ки саноаткунӣ бо суръат мебошад. Дар чорабинии мазкур зиёда аз 400 нафар соҳибкорон, сармоягузорон, роҳбарони ширкатҳои хориҷ ва шарикони рушд иштирок варзида шудааст. Фазое ки имрӯз Ҷумҳурии Тоҷикистон барои сармоягузорӣ муҳайё кардааст, имрӯз муаррифӣ карда шудааст. Дар чорабинии мазкур инчунин санадҳои нави ҳамкорӣ ҷиҳати бунёди корхонаҳои муштарак ба имзо расонида шудааст ки ин ҳам барои амалӣ намудани ҳадафи чоруми миллӣ, яъне санъаткунӣ бо суръат, ин як заминаи хуб меофорад. Дар ҷараёни форум муовини аввали сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Давлаталӣ Саид гуфт, имрӯз Ҷумҳурии Тоҷикистон бо беш аз 190 кишвари ҷаҳон муносибатҳои дипломатӣ дошта, дар ин миён соҳибкорони ватанӣ бо зиёда аз 100 кишвар робитаҳои иқтисодию тиҷоратӣ ба роҳ мондаанд. зикр шуд ки ҳадафи форум аз муаррифии имкониятҳои сармоягузорӣ, фаъол гардонидани раванди ҷалби сармоя, таҳкими раванди истеҳсоли маҳсулоти воридот-ивазкунанда, баланд бардоштани нерӯи содиротӣ, густариш додани ҳамкории соҳибкорону сармоягузорон байни давлатҳо, таъмин намудани имконияти рушди соҳибкории муосир ва дар маҷмӯъ мусоидат ба вусъат бахшидани татбиқи ҳадафи чоруми стратегӣ вобаста ба саноатикунонии мамлакат иборат буда, ба таҷдиди ҳамасолаи рӯзи соҳибкор рост меояд. Чунин форумҳои байналмилалӣ барои мо соҳибкорон ва сармоягузорон платформаи хуби дарёфт намудани ҳамкории дуҷониба на танҳо дар дохили кишвар, ҳамчунин бо шарикони хориҷа фароҳам имкон меорад. дар форуми мазкур наздики 400 нафар меҳмонон аз давлатҳои хориҷӣ, сармоягузорон, соҳибкорон ва шарикони рушд иштирок намуданд. дар доираи чорабинии мазкур байни субъектҳои бахши давлатию хусусӣ, соҳибкорону сармоягузорон 11 санади нави ҳамкорӣ ба маблағи беш аз 5 миллиард сомонӣ дар самти таъсиси корхонаҳои муштараки саноатӣ, аз ҷумла дар соҳаи саноати дорусозӣ, энергетика, саноати бофандагӣ, парвариши гиёҳҳои шифобахш, маориф ва технологияи инноватсионӣ ба имзо расонида шуданд. аз ҷумла дар самти бунёди корхонаи истеҳсоли маводи доруворӣ, маҳсулоти саноатӣ ва лоиҳаҳои роҳсозӣ таваҷҷӯҳ зоҳир карда шуд. форуми мазкур ба соҳибкорон, хусусан ба бахши хусусӣ, имконият фароҳам меоварад ки лоиҳаҳои худро муаррифӣ намуда, барои амалӣ намудани онҳо шарикони худро пайдо кунанд. дар доираи форуми мазкур
гурӯҳи корхонаҳои ғайюр бо яке аз ширкатҳои бузурги истеҳсоли дорувории Корея Bio Korea Co Ltd созишномаи ҳамкорӣ ба имзо расонид. طبق созишномаи мазкур дар заминаи коллеҷи технологию фарматсевтии Тоҷикистон ки ба гурӯҳи корхонаҳои ғайюр шомил мебошад, корхонаи муштараки парвариши гиёҳҳои шифобахш ва истеҳсоли маводҳои доруворӣ ба роҳ монда мешавад. бояд қайд кард ки барои гурӯҳи корхонаҳои ғайюр соҳаи истеҳсоли маводҳои доруворӣ нав мебошад ва мо нақша дорем ки соҳаи мазкурро дар солҳои оянда бо шарикони худ рушд диҳем. Маблағи сармояи дар марҳилаи аввал зиёда аз 100 миллион сомониро дар бар мегирад ва тибқи асоснокунии иқтисодию техникии лоиҳаи мазкур дар марҳилаи дуюм то 200 миллион сомонӣ ҷалби сармоя ва амалӣ намудани он дар назар дошта шудааст. ёдрас мешавем ки имзои санадҳо дар амалисозии тадбирҳо ҷиҳати таъмини рушди устувори иқтисодиёти мамлакат ва дар ин замина амалӣ намудани барномаи байнидавлатии иттиҳоди давлатҳои мустақил душанбе пойтахти фарҳангии иттиҳод дар соли 2021 саҳми назаррас мегузорад. Якумин форуме ки дар баъди манаин касалиҳои коронавирус бетариқи онлайнӣ гузашт ва дар як сатҳи баланд бо иштироки соҳибкорони Тоҷикистон, бо намояндагони мақомотҳои давлатӣ ва бо иштироки сармоягузарон аз давлатҳои хориҷӣ дар сатҳи баланд гузашт ва боиси хушнудист, боиси хурсандист ки баъзе шартномаҳо имзо шуданд ва мана оянда боз корхонаҳои бо бисёртар сохта мешавад ва халқи тоҷик бо ҷойҳои корӣ таъмин мешаванд. дар форуми мазкур намояндагони сатҳи баланди давлатҳои хориҷӣ ва роҳбарони ширкатҳои сармоягузор, соҳибкорон ва дигар шахсони расмӣ баромад намуданд. бо дар назардошти номуайянӣ дар рушди иқтисоди ҷаҳонӣ ҳадафи форум ба се самти асосӣ равона гардид: рақамикунонии иқтисодиёти ҷумҳурии Тоҷикистон, рушди иқтисоди сабз дар ҷумҳурии Тоҷикистон, рушди иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон дар давра ва баъди пандемияи COVID-19. ҳамчунин ҷиҳати боз ҳам фарохтар фаро гирифтани шумораи зиёди ширкаткунандагон, форум дар шакли онлайнӣ низ фаъолияти худро бар роҳ монд. хоҳишмандон тавонистанд аз дилхоҳ нуқтаи ҷаҳон ба ин форум бипайванданд ва аз муҳтавои он баҳраманд гарданд. вобаста ба бунёди маркази логистикӣ дар минтақаи озоди иқтисодии Кулов бисёр муҳокимаҳои судманд сурат гирифт ва таклифҳои мушаххас барои татбиқи амалии лоиҳаи мазкур бо сармоягузорон пешниҳод ва муҳокимаронӣ шуд ва итминони комил дорем ки татбиқи лоиҳаи мазкур барои рушду пешрафти соҳаи нақлиёт, интиқолу афзоиши боркашонӣ ва дар маҷмӯъ таъмини беҳтари шоистаи зиндагӣ барои аҳолӣ ва махсусан сокинони шаҳри Кулов ин лоиҳаи мазкур як имконияти хуб пайдо мешавад, як шароити мусоид фароҳам оварда мешавад ва мо умед дорем ки бо ҷалби сармоягузорони дохилии хориҷӣ лоиҳаи мазкур дар минтақаи озоди иқтисодии Кулов амалӣ мегардад. айни замон лоиҳаи мазкур омода шудааст, яъне ки барои муаррифӣ омода аст ва ба сармоягузорон пешниҳод шуд қадамҳои минбаъда вобаста ба татбиқи амалии лоиҳаи мазкур ва вохӯрию гуфтушунидҳо тибқи тартиб муқаррар гардида анҷом дода мешавад. дар кори минбаъдаи форум 5 панели алоҳида дар мавзӯъҳои санъатикунонии босуръати кишвар, ҳадафи чоруми миллӣ, рақамикунонии соҳаи нақлиёт дар ҷумҳурии Тоҷикистон, имконияти сармоягузорӣ дар соҳаи энергетика, рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва рушди содироти ҷумҳурии Тоҷикистон идома ёфт. имрӯз аз тарафи мо лоиҳаи инвеститсионии сохтмони маркази логистикӣ дар шаҳри Кулоб, дар шаҳри Бохтари вилояти Хатлон ва ҳамчунин дар шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд пешниҳод карда шуд. аз ҷониби сармоягузорон, яъне ки инвесторҳои хориҷӣ бисёр ҳам хуб қабул карда шуд ва шояд дар муддатҳои наздик маблағгузорӣ карда шаванд ва ин намуди марказҳои логистикӣ дар
минтақаҳои зикршудаи ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд хоҳанд шуд ва кӯшиш бар он дорем ки ҳамчунин дар муддатҳои наздик дар шаҳри Душанбе низ як лоиҳаи маркази логистикиро низ сохта ба истифода диҳем ва ҳамчунин ин бобати ба он мерасонад ки иқтидори интиқоли борро аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба дигар кишварҳо зиёд гардонем ки ин яке аз масъалаҳои имрӯзаи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ки баромадан ба кишварҳои хориҷа, яъне ки пешниҳоди бори худро ба дигар кишварҳо муаррифӣ намудан аст. инчунин дар доираи форум вохӯрии дуҷонибаи соҳибкорону сармоягузорон дар сиғаи соҳибкор бо соҳибкор яъне B2B баргузор гардид. чорабине ки имрӯз бо ташаббуси мақомоти ҷои ҳокимияти давлати шаҳри Душанбе баргузор гардид, ин беҳтарин имконият барои ҷалби сармояи хориҷӣ, барои муаррифӣ кардани имкониятҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон вуҷуд дорад ва барои пешниҳод кардани лоиҳаҳои сармоягузорӣ ба шарикон рушд буд. вобаста ба ин айни замон дар бахши нақлиёт мо намояндагони Бонки Умумии Ҷаҳонӣ, намояндагони Бонки Осиёи рушд, намояндагони ҷайка ҷопон ва намояндагони ширкатҳои ҷумҳурии халқи Хиторо даъват намудем, ин дар сатҳи муносиб баргузор гардид. дар шаҳри Душанбе як роҳи таворравие ки аз ҷониби ширкати ҳиндустонӣ татбиқ шуда истодааст, ки ин бо ташаббуси бевоситаи шаҳрдор амалӣ гардидааст, иштирок намуданд. Номедагони ин ширкати ҳиндустонӣ иштирок намуданд дар ин чорабине. айни замон дар соҳаи нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳаҷми умумии $828.4 миллион сармоя татбиқ шуда истодааст ва дар назар аст ки баъди ба иттимом расидани ин лоиҳаҳои сармоягузорӣ 345 км роҳҳои байналмилалӣ мавриди пешниҳоди истифодабарандагон қарор мегиранд. айни замон лоиҳаҳо бо сармоягузорон пешниҳод гардид ва ҳавасмандии сармоягузорон оид ба сани шаҳрномаҳо, махсусан дар бахши логистика, лоиҳае ки пешниҳод гардид барои рушди иқтидорҳои логистикии ҷумҳурии Тоҷикистон аз минтақаи кӯло пешниҳод гардид, ки ин хеле аз тарафи сармоягузорон хуш қабул гардид. мо итминон дорем ки дар оянда ҳатман байни сармоягузорон ва ин минтақаи озоди иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҷалби сармоя, барои рушди логистикаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба имзо расонида хоҳад шуд. ҳамин тариқ сармоягузорон, соҳибкорони хориҷӣ ва маҳаллӣ, намояндагони созмонҳои байналмилалии молиявӣ ва шарикони рушди Тоҷикистон аз форуми байналмилалии сармоягузорӣ Душанбе Инвест 2021 дидан намуданду бо сиёсати давлатӣ дар соҳаи сармоягузорӣ ва соҳибкорӣ ошно гардида, аз тадбирҳои ба нақша гирифташуда оид ба рушди инноватсионӣ ва саноатии иқтисоди миллӣ, вазъи кунунии фазои тиҷорат ва сармоягузорӣ, имкониятҳо ва механизмҳои ҳавасмандкунӣ ва сармоягузорӣ ба иқтисоди Тоҷикистон мароғ зоҳир намуданд. дар маҷмӯъ агар мо ба таърихи сармоягузорӣ назар кунем, баргузор гардидани чунин чорабиниҳо заминаи асосӣ барои пайдо кардани сармоягузор ва пешниҳод намудани лоиҳаҳои афзалиятнок мебошад. ба мақомоти ҷои ҳокимияти шаҳри Душанбе ҷиҳати ташкил намудани чунин чорабинӣ изҳори сипос менамоем ва итминон дорем ки дар оянда низ чунин чорабиниҳо дар дигар вазорати идораҳо бо ташаббуси дигар вазорати идораҳои соҳавӣ баргузор мегардад, чунки иқтидорҳо, имкониятҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон хеле зиёд ҳастанд ва мо бояд аз онҳо самаранок истифода барем. ёдовар мешавем ки бо назардошти саҳми соҳибкорони ватанӣ дар рушди иқтисоди миллӣ бо ташаббуси президенти мамлакат дар соли 2014 инҷониб 14 октябр рӯзи соҳибкор эълон гардидааст. дар доираи санаи мазкура масъула дар мамлакат форуми сармоягузорон баргузор гардида, дар кори он аз ҷумла садҳо соҳибкорону сармоягузорони дохилию берунмарзӣ, роҳбарони созмонҳои байналмилалии молиявӣ, намояндагони баландпояи кишварҳои хориҷӣ ва дигар шарикони иқтисодӣ иштирок мекунанд.